ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавем. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастае баъдро Opel Astra J ҳастае ки дар кузофи караван соли бароишаш 1998 сол ҳастае ки бензин каш мекунад, ҳардаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад. объем мотораш 6 литр ЭКТ, коробкаш механика ҳастае. мошин мекунад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонаи средни қариб ки нав ҳастае, сайзтани хуб, 4 дискаҳои худаш, салон тоза, яъне ки раднои краска, микрофон. мошин мекунад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархаш 42000 сомония ки боз мекунад савдо ва муомилаи хуб мекунем. дар назди капот сирош насум дар кора, боз арзон мешавад. рақамҳои Тоҷикистоншон ва рақамҳои Россияшон аст. дар рақамҳошон WhatsApp пайвастон қадом метавонед мехаред. маълумот дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмда сурат фақат барои одамони харидор. шумо агар ҳам мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, ягон гов мол, ягон техника барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналш дар номери имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама давонем. то охираш тамошо кунед, лайка монем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Opel Zafira ҳастае ки свети радной аст, соли бароишаш 2000 сол ҳастае. бензин газ мекунад, ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика ҳастае. мошин мекунад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мекунад 4 дискаҳои худаш, 4 балонаи 80%, салон тоза, 1 сола ҳуҷҷат, неки таъмировкаш мекунад бучидагия. мошин мекунад 100% ягон расход камбудиша гуфтагӣ нест, мегӯяд садошона бо нархи арзон мефурӯшем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷаке. нархаш 40000 сомония ки боз мекунад савдо ва муомилаи хуб мекунем. дар назди капоти мошин кадом ки аз ҳамин наздики Панҷакен бошад, арзон мешавад. бо дӯстон маълумот кадом метавонед агар Opel Zafira хар бошад, ин мошинчаи тенҷ ҳастае, метавонед ки дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. фақат лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Opel Vectra A ҳастае ки соли бароишаш 1995 сол ҳастае. бензин газ мегӯяд дорад, гази Евро 4 дорад, объем мотораш 8 литр, коробкаш механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 дискаҳои Astra J мегӯяд дорад. дӯстони азиз ки 4 балонои, яъне ки нава мегӯяд соҳибаш, яъне ки бо CD салон дорад, кондитсионер ҳам мегӯяд дорад, кор мекунад. 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ки мошин мегӯяд мотораш 8 инжектора хай бо мачиша мегирем, гази Евро 4 дошта. дӯстони азиз ки мошин мегӯяд 100%. дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. нархаш 20000 сомония ки нашуд арзон кардан, ягон чӣ гуфтагӣ нест. хай кадом то харидори аниқ бошед, метавонед ки занг занед фақат барои одамони харидор. дигарш мегӯяд вақта нагирад. мошинча 100% нархи 20000 сомон нашуд арзон кардан, ягон маълумот нест баъдро. шумо агар ҳам хеле мошинои фурӯшии майда, мошинои калон, хона, замин дошта бошед, рӯй кунед, рекламада мемонед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро ВАЗ 2107 молодёжин ҳастае ки соли бароишаш 2000 сол ҳастае. хоб бензин газ мекунад, ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 5 литри простой, коробкаш механика ҳастае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ ҳастае. хадавоишам мегӯяд навай, коробкаи мошин мегӯяд 100%, моторшам хубай, дар ҳолати хубай ки дӯстони азиз ки балоношам хай средни, дискаҳои худаш, раднои краскам хеле сафед ҳастае. мошин мегӯяд дар ноҳияи Рӯдаки айни ҳол қарор, яъне ки ленс кирайода. нархаш 10000 сомония ки нашуд арзон кардан, ягон чӣ гуфтагӣ нест. баъдро ки номерошон ҳаста, ин номеро мегӯяд фақат имо WhatsApp кор мекунад, мумкин номерошон кор накунад, танҳо дар имо WhatsApp мегӯяд нависанд ё ки занг зада мегӯяд маслиҳат мекунем, хай дигарша дар назди капот маслиҳат дорад. дӯстон кадом то мошинчаи арзон ки мехрем ВАЗ 2107 2000 сол, маълумот дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдро Daewoo Lacetti ҳастае ки соли бароишаш 2005 сол ҳастае баъдро. бензин газ мегӯяд, ҳардаш кор мекунад,
объем мотораш як 6 литри простой коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та диска дорад, 4 та балонаи 70%, салон тоза, радной краска, инам хеле серебристи, яъне ки металлик, радной краска дӯстони азиз ки салон тоза, магнитофон, кондиционер, электропакет, ҳамаш кор мегӯяд, коробкаш механика. мошин дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад, не ки соҳибшон дар Москвада қарор дорад ки кадом мехарам мегӯяд, мисол арзон мекунем дар ҳамин рақамҳои поёмдашон, яъне ки имо WhatsApp пайваст дора мегӯяд, танҳо мегӯяд дар имо WhatsApp занг зана мегӯяд, номеро да мегӯяд занг назанам, мумкин ки номерошон кор накунад, не ки дар ҳамин номеро имо WhatsApp пайваст дорам. нархаш 30,000 сомония. Дигар масъулият ча мегӯяд, ба телефон мекунем ки рафтан мошина бинем, мегӯяд аз пеш баъд савдо мекунем. дӯстон марҳамат, хай бо қайдшон гап занед, маълумотча гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон ваз 2106 молодёжни аст ки чихеле ки шумо дар комментар фақат хоҳиш мекунем ки ваз 2106 баъри шумо омода кардем. соли барои 6 2001 сол аст. бензини холия мегӯяд соҳибшон, объем мотораш як 6 литри простой, хоб коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонаи средни дискаҳои худаш, радной краскам хел сафед аст ки магнитофоншон кор мекунад. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи баъдрон кадом ки мошин хар бошем бо аниқ када мегирем. дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор дорад. нархаш 7000 сомония. дӯстони азиз ки нашуд арзон кардан, ҳамаш дар назди капоти мошин сироша мегӯяд сум дар кура 2001 будай 7000 сомонӣ. ваз 2106. дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмда. фақат одамони харидор аз шумо хоҳиш ки беҳуда мегӯянд занг назанам, фақат ради интерес занг назанам, мегӯяд соҳибшон, фақат одамони харидор да марҳамат гирем. маълумотча мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон Opel Sedan аст ки свети намхали радной 6 соли барои 1995 сол аст. бензин газ мегӯяд дорад, ҳардаш кор мекунад. объем мотораш як 6 литр аст. коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балонаи 70%, салон тоза, магнитофон, кузуфи мошин мегӯяд тоза, мегӯяд ягон чашкаҳош варид кардагӣ нест, яъне ки такша мегӯяд, таги мошина мегӯяд 100% пӯшидагӣ надорад, варид ягон ҷош нест, мегӯяд фақат як калсават мекунем, мегӯяд мошина тамом, дигар ҳама ҷош 100%. мотораш як гӯшаши модла мегӯяд соҳибшон, сироша мегӯяд мефурӯшем. мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорад. айни ҳол нархаш 21000 сомония ки дигар маълумотои пурра аз пеши мошин ки савдо дар назди капот мегӯяд мекунем, сироша мегӯяд камолиш як калсават мекунем, мегӯяд тамом. дигар маълумото аз назди мошин ки дар телефон бардорам, фақат барои одамони харидор марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон Mercedes-Benz C-Class C-ка Elegance соли барои 6 1998 сол аст. бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. объем мотораш як 8 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонаи пачка, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, электропакет, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз ки маслаи мошина мегӯяд нав алиш кардагӣ, хадавоям кардагӣ аст, сайсенеш беҳтарина. хай кадом то ки харидори аниқ бошем, бо дигар маълумотча мегирем. мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор дорад. нархаш 63000 сомония ки нашуд арзон кардан, ягон чи гуфтагӣ нест. хай кадом то хайрем, бо аз пеш мебинем 63000 сомония ки дигар маълумотои пурра ё телефон кардем ки мошина аз пеш мебинем ва савдо мекунем, мегирем. рақамошон дар поёни видео аст, марҳамат, фақат барои одамони харидор. дигар маълумотои пурра аз рақамҳои поёмда. фақат шумо лайка фаромӯш накунем, то охираш тамошо кунем ва видеонаҳори моро дар имо WhatsApp-тон падиса кунем. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯши навбатӣ аст баъдрон ваз 21012 аст ки соли барои 6 2005 сол аст. бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. объем мотораш як 6 литри простой, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд хадавои кадагӣ, коробкаи мошин мегӯяд 100%, балнош мегӯяд миёна 60%, не ки дар ҳолати кори аст. абагреф ҳам мегӯяд дорад. дӯстони азизам химаш соҳибшон гуфтагӣ аст. мотораш мегӯяд 100% дискаҳои худаш, радной краска, салоншам нормални, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нархаш 9000 сомония ки боз мегӯяд арзон ва муомилаш дар назди капот мошин мекунем, мегӯяд сирошна сум дар кура бардорон. фақат барои одамони харидор беҳуда, яъне ки занг назананд, мошина мегӯяд аниқ мегӯяд дар назди капот савдо мекунем, яъне ки мошин рози арзон аст, бо ҳамера мегӯяд муомила мекунем дар назди капоти мошин. сирошна мегӯяд тоқа вариантои сум
суми холӣ дар кор бардорон. Марҳамат дигар маълумотро аз рақамошон гирифт, фақат шумо лайки бепула фаромӯш накунед, монед яъне ки дастгирӣ кунед. мошини фурӯшии навбатии ҳастаи баъдро Mercedes-Benz C-класса ки Sechka Elegance соли барои 1995 сол астае. Бензин газ мега ҳардаш кор мекард, гази евро 4 дорад, объем мотораш 2 литр астае. Коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балонои мега 80%, 70% салон зандагӣ созае. Салоншам тоза астае. Хадавои кадагӣ астае. Мошин мега кондитсионер дорад, кор мекард, электропакет. яъне ки ҳамаш 100% хайбуд дигар маълумотшо мегиред. Салон магнитофонаш кор мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. нархаш 37500 сомоне ки боз мекард муомила ва савдои хуб мекунем. вариантҳои алиши ҳам ҳастанд. мега агар мошини арзонак боша мега болоиш пулти ҳам мегад алиш ҳам мекунем. мошини 4 электропакет ҳамаш кондитсионер ҳамаш кор мекунад ки мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор бардорон. мошини арзонак боша мега болоиш сумамтиян алиш мекунем. рақамошон ҳастанд. марҳамат дигар маълумотои пурраша аз рақамои поёмда гирем. фақат дӯстон меҳнатои моро қадр донед, лайка занед то охир шав. мошини фурӯшии навбатии ҳастаи баъдорон Daewoo Nexia астае ки свети сафед соли барои 1994 сол астае. бензин газ ҳардаш кор мекард, объем мотораш 6 литри пластои, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 2 моҳи дигар танировка дорад. 4 та балонои яъне ки нормални яъне ки сода дар ҳолати корӣ, хадавой дорад, электропакет, салоншам нормале, магнитофонамаш кор мекунад, коробка хадавойшам мега 100% кадагие. мошин мега срочно мефурӯшем, мега дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 14000 сомония. камтар дигар муомила мешава, мега дар назди капот дар ба телефон мега умуман савдо намеша. кадоме ки мехара аз пеши мошин биёд мега савдо мекунем. 14000 сомонӣ беҳуда занг назана мега хоҳиш кардагия, яъне ки фақат барои одамони харидор бардорон. мошин танировкашам 2 моҳи дига срок доштае. кадомтон ки мехаред марҳамат дигар маълумотша аз рақамошон гирен. шумо агар ҳам мошини фурӯшӣ дошта бошед, хоҳем фурӯшда мондан, дар номери имо васаб роя кунед, сураташа қатъи маълумотош мо фурӯшда рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии ҳастаи баъдорон Opel Hatchback аст ки хеле шумо дар комментария бисёр менависед ки хэтчбекҳои арзон монем на баҳри шумо омода кардем. соли барои 1999 сола ки сайсеш ранги 94-95 мега соҳиб шуд. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад, объем мотораш 6 литри пластои, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонои 90 мега соҳиб шуд. 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мотораш мега модулай, яъне ки задагӣ пусудагӣ умуман надорад. мега мошин газ бензин ҳардаш 100%, салоншам тоза, магнитофон, раднои краска мега мошина срочно сомда кунад, мега бо нархи арзон мефурӯшем. дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол қарор дорад. нархаш 17000 сомония ки боз мегад савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди капоти мошин, фақат барои одамони харидор, яъне ки арзон мешавад. дигар маълумотша аз рақамои поёмда гирем. ин 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.